ассалому алайкум гулдухтарбо. рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро, эфири имрӯза оиди фарқияти ширкати атомӣ аз дигар ширкатҳо ҳозир суҳбат мекунем, баҳс мекунем ва баъдан розыгриш мегузаронем. то охира бо мо бошед. фикру ақидатонро нависед оиди ҳамин мавзӯи имрӯза. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. Эфир ки типа делиться кунед духтаро, то ки аз дигар группаҳо ҳам даромада дастгирӣ кунанд. аввал розыгриша мегузаронем духтаро, баъдан давом медиҳем. розыгриши мо тариқи приложенияи рандом, яъне случайные числа, генератор случайных чисел мегузаронем. Так, ҳозир ана духтаро 13 дона тӯҳфа гузошта шудагӣ. дар розыгриш 39 нафар иштирок мекунанд ва сар мекунем. так, 39 аз 1 то 39. 39. рақами 31. рақами 31. ҳозир мебинем ки таҳти рақами 31 ки апаи Нуринисо, апаҷони Нуринисо бурд кардан. апаи Нуринисо табрик мекунем апаҷонамоя. так, дуюм. так, рақами 38. Настя, а как не выходя из приложения делать? Я просто с этого телефона не умею. Там какой iPhone? Какой iPhone? Так, рақами 38. Зульфия бурд кардан. дальше мерем. рақами 22. рақами 22. рақами 22. муҷибахон бурд карданд. муҷиба. сюда нажимать. рақами 1. рақами 1. рақами 1. бозам муҷиба бурд кардан. муҷиба. дальше мерем. рақами 13. рақами 13. бибиҷони Сафрохон, буваҷони Сафрохон бурд кардан. табрик мекунем духтарои азиз. так, дальше рафтем. рақами 28. 28. 28. Меҳринисо. меҳринисо. ҳозир номерои менависам. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 нафар бозӣ мекунанд. 13 нафар бурд мекунанд. так, дальше. рақами 36. рақами 36. мухтасар бурд карданд. 7 одам. мухтасар.
36. Дальше. Рақами 4. Рақами 4. ганҷина хон бурд кардан. ганҷина. Так. Дальше. Рақами 8. Хасанҷон, иди, сынок. Там посиди, не шуми здесь. Так, рақами 4 ганҷина. рақами 8 ганҷина бурд кардан. ҳайрон шудам ки ин дута подряд. рақами 8 ганҷина бурд кардан. Дальше. рақами 20. 20. шоҳида бурд кардан. шоҳида. рақами 5. 5. бозам муҷиба. бозам муҷиба бурд кардан. муҷиба. рақами 26. 26. шаҳноза воҳидова. шаҳноза воҳидова. воҳидова. боз як рақами дигар монд, духтаро. рақами 6. рақами 6. бибиҷон бурд кардан. охирон одам бибиҷон. табрик мекунем бибиҷона. ана духтаро розыгрыша гузарондем. онҳое ки бурд кардан ҳаматона табрик мекунем, духтарои азиз. ин ҳаминҷава списка кардам. онҳое ки бурд накардан, ҳоли бо розыгрышҳо дар пеш, худо хоҳад шумоям бурд мекунед. духтарои азиз, ҳозир ман мехонам смсотона. Так, апаҷон лайк монен. илтимос 27 нафарем дар эфир, 2 дона лайк. бале. духтарои азиз, чӣ хеле ки ҳаматон медонед, ман душанбе рафтагӣ будам тоҷикистони азизамон. рӯзи 3 март ман через Казань душанбе рафтагӣ будам барои гузарондани конференсия оиди кушодашавӣ дар тоҷикистон, кушодашавии ширкати атомӣ дар тоҷикистон. духтаро, иншоалло ба наздики навигариҳои хуб мешавад, кушода мешавад, ҳуҷҷатҳоя гирифтан, ҳамаша шартномаҳоя ҳамаша тоғрӣ кардан ва иншоалло амин танҳо кушодашавӣ мондагӣ. духтаро, онҳое ки то ҳол номнавис нестанд ба ин ширкати бонуфус, марҳамат духтаро, биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. акнун ман ҳозир барои шумо мефаҳмонам ки фарқи ширкати атомӣ аз дигар ширкатҳо. ман ина тӯли қариб 1 сол мешавад ки дар ҳамин ширкати атомӣ кор карда истодам. моҳи май регистратсия шуда будам. 30 апрел регистратсия шуда, моҳи май кора сар кардагӣ будам. духтаро, фарқияташ духтаро аз замин то ба осмон. аз дигар ширкатҳои Мерики, Фаберлик, Эйван, Амвей, дигару дигар ширкатҳо фарқияташ беҳад калон. аз чӣ иборат фарқият? балҳои шахсии шумо намесозад духтаро. ман ҳамагӣ анамин байни ҳамин 8 моҳ 9 моҳ ба ҳамагӣ 4 маротиба харид кардаги ҳастам. охирон хариди ман моҳи октябр буд. ман даже ина дар рӯи саҳна муаррифӣ кардаги будам ки кадом вақт ман ҳамин ширкат ба охирон харидорӣ карданам кай буд, ҳамаша фаҳмондагӣ будам. духтаро, акнун чӣ гуфтаниям? барои мо мақсади мо духтаро кор кардан, ҳамин хела мақсади мо кор кардан, пул кор кардан, маблағ ба даст овардан аст. барои ин бояд мо чӣ кор кунем? расходи зиёдатӣ бояд надошта бошем.
ана ҳамин ширкати атомӣ маҳз барои он занҳое ки расходи зиёдатӣ намехоҳанд ва маблағ ба даст мебиёранд. онҳое ки мисол ҳастанд занҳое ки апаҷон ман пул надорам барои таварабарот, ман мисол барои зиндагима ба зур мегузаронам мегӯянд, ана ҳамонҳо метавонанд омада ҳаминҷа кор кунанд. хариди ҳармоҳа надорад, расходи зиёдатӣ надорад. Танҳо амин одам даъват мекунед, команда месозед. Ва ҳам як чизи муҳим духтаро, дар атомӣ аз рӯи одам овардан шумо пул намегиред духтарои азиз. Ҳамин чиза амин хато накунед ки аз рӯи одам овардан пул намегиред. шумо спонсор чӣ кор мекунад? Обучение мегузаронад, тарзи сохтани командаи шумо структурае нишон медиҳад. Тамом, дигар ягон вазифа надорад спонсор, наставник яъне. ана ҳамин духтаро. Так. реклама чанд сум апа Шариф Шарипов навиштанд. WhatsApp банависед, маслиҳат мекунем рекламае. баъд реклама кадом чи шумо кадом мисол маҳсулота реклама карданиед ё ягон ширката, ғайри ширкати атомӣ ман дигар ширкатҳое реклама намекунам духтарои азиз. мумкин ягон сару либос бошад, ин хел чизҳое реклама мекунам. як кас курси дузандагӣ пурсидагӣ будан реклама мекунам, лекин дигар чизҳое не, дигар ширкатҳое намекунам. Абдулло, ассалому алайкум барои духтарои хуб. Ва алайкум салом. баъдан духтаро оиди тоҷикистон рафтани ман бисёриҳо савол доданд ки барои чӣ шумо через Казань рафтед, раҳи Дуркатӣ рафтед. духтаро дар шаҳри Оренбург аэропорт кор намекунад, айни замон ремонт рафта истодааст. рейсо душанбе ва як, моҳба як маротиба ду маротиба мешавад. ба михотир ман аввал Казань рафтам 12 соат мошинкатӣ аз Казань, баъдан то Душанбе обратно бошад. Душанбе Челябинскати омадам духтаро. через Челябинск, аз Челябинск боз поездкати 8 соат. ана ҳамин қадар роҳа ман тайин намудам. ба хотири чӣ? Ба хотири пешравӣ кардани духтарои командам, барои ҳамин глобалиҳо тезтар кушода шуданаш ҳамаи ҳаракатҳову кӯшишҳои мо барои маҳз ҳамин духтарои глобалӣ аст. духтарои азиз, моям ҳаракат дорем ки тезтара кушода шаваду шумоям ба маош бароед. нанамихел атомӣ ҳаст. Шариф Шарипов не апа атомӣ. атомия духтаро, ман танҳо структураи худам айни замон реклама мекунам. то моҳи июня рекламаҳои ман уже зайнид духтарои азиз, то моҳи июнь. агар хоҳиш дошта бошед таргет ҳаст, нависед личкамба, маслиҳат мекунем. Илья Иванов, ассалому алейкум апаҷон, с приездом. Ва алейкум салом, раҳмати калон. ино гулои зинда пурсидан? Не, ин гулои зинда не духтаро, ино ҳамаш барои ҳамин фасони ман гирифтам. ина ҳозир аз фикс прайс харидорӣ кардам. беҳад маъқул шуд. фикс прайс ба новинкаҳои бисёр омадаги духтаро. ана ин орхидеяам аз фикс прайс гирифтам. беҳад маъқул шуд. барои эвкалипт, как будто специально барои эвкалипт сохта шуда. ҳамин бинед чӣ хел аҷоиб буд. ман нағз мебинам ҳамин хел барои ороиши хона ҳамин хел чизои фикр мекунам ки ҳамин як чизи майда бошадам хонава уют метиҳад, як комфорт намешавад. тамошо кардан як баҳри дили одам кушода мешавад. чамали куш скоро тебе надо будет на этот кружок написание. ана михел духтаро, фарзандоя соҷида кати рустам кати монда рафтагӣ будам 5 рӯза. худова шукр, нағз ҳамаш нағз. салому алейкум ба ҳамаи духтарои атомӣ. духтаро, акнун саволо бошад марҳамат нависед саволотона, ман ҷавоб метиҳам. 72 нафар ҳастед дар эфир духтаро. лайк ҳамагӣ 8 дона. 8 дона лайк. спонсори беҳтарин, хаста набошед. раҳмат, раҳмат, раҳмат.
духтаро онҳое ки карие ва заказ кардагӣ буданд, турматсин, калсий, банаба, баъдан стомак хелп, ҳамааш духтаро рӯзи 14 заказотон мебиёд. Имрӯз 12 бошад, дурустпас заказотон мебиёд. Интизор бошед, равон мекунам. Баъдан як чизи дигар духтарои азиз, маҳсулотҳои атомик ҳам тарак нархошон баланд шудагӣ. Турматсин 300 рублей, калсий 300 рублей, хемахем 800 рублей камтар баланд шудагӣ духтарои азиз. 2 сол 3 сол нархҳое бардоштагӣ набуданд. Ана ҳамин соли 2025 будааст, вақташ омадааст нархҳое бардоштанд. ба ҳамин хотир баъдан духтаро имрӯз ман то бегаҳа боз заказ дорам. Касоне ки заказ карданиянд аз сайти Корея, турматсин, калсий, стомак хелп, чихеле ки гуфтам барои желудка, барои ошқазон беҳад фоидаовар аст. Онҳое ки гастрит доранд, онҳое ки хӯроки истеъмол кардагишон ҳазм намешавад, барои ҳамин беҳад фоида дорад. Марҳамат, барои заказ ба ватсапи ман нависед духтаро. барои ҳамкорӣ ба рақамҳои рӯи экран нависед. Марҳамат ба командаи мо. Так, апаҷони пурҳонара миқадар гулотон хушрӯ. Духтаро салом, дунё салом. Табрик духтарои бурд кардагӣ. Духтарое ки бурд кардаам бори дигар табрик мекунам. духтаро ҳамин канала як дастгирӣ кунед. ба фикрам ин блиновский тоҷикӣ. нафаҳмидам. Федя хафизов навиштагиянд. Чӣ навиштан нафаҳмидам. Положи сюда, сейчас я возьму. Так, салом. Апаҳо лайк монен, лайку камай. Мариам, салом алейкум. хай духтарои азиз, агар дигар савол надошта бошед, эфира ба охир расонема. ана ҳамин буд духтаро, маълумотҳои имрӯза оиди ширкати атомӣ. чихеле ки гуфтам, балҳои шахситон намесӯзад духтаро. хариди ҳар моҳа надоред, харидҳои маҷбурӣ надоред, фишор аз тарафи наставнико нест, чихеле ки дар дигар ширкатҳо мекунанд. марҳамат, биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. то қадри имкон дастгирӣ мекунем. агар шумо одами коркун бошед, кабинетатона ёрдам мекунем, фаъол мекунед. ҳама тарафа аз тарафи мо ёрдаму кӯмак мешавад духтаро. дар ҳамин ҷо эфирамои ба охир мерасонем. то эфирҳои оянда, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.